салом ба ҳама, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз хабарҳои дирӯзро муҳокима мекунем. Ҳамчунин дар бораи бозингароне ки метавонанд дастҳоро тақвият диҳанд суҳбат мекунем. баъзеи трансферҳо аллакай наздик ба анҷом расидан ҳастанд, баъзеи дигар ҳоло танҳо дар аввали роҳанд. Вале як чиз аниқ аст, трансфери тобистона хеле ҷолиб мешавад. Аммо пеш аз он ки ба хабарҳо гузарем, як эълони муҳим дорам. Имрӯз дар канали телеграми ман бозии дерби Мадрид Атлетико бар зидди Реал пахши мустақим гузошта мешавад. Ин бозиест ки намешавад онро аз даст дод. Ҷанг барои ғалаба, эҳсосот, атмосфера ҳамааш дар сатҳи олӣ хоҳад буд. Агар шумо мехоҳед ин бозиро бо сифати баланд тамошо кунед, лаҳзаҳои муҳимро муҳокима намоед ва ҳамроҳ бо дигарон баҳс кунед, пас ба канали телеграми ман гузаред, обуна шавед ва мунтазир бошед. Ҳамаи ҷолибтарин чизҳо дар он ҷо мешаванд. Ҳоло бошад биёед бубинем ки дар ҷони футбол чӣ гап аст. Арсенал ҳамлагари нави сатҳи баландро меҷӯяд ва овозҳо ҳастанд ки онҳо мехоҳанд Лаутаро Мартинесро бихаранд. Ин бозингар кайҳо исбот кардааст ки яке аз беҳтарин ҳамлагарони Аврупо аст. Аммо савол ин аст, оё ӯ барои Арсенал мувофиқ аст? Оё ӯ метавонад ба Даста кӯмак кунад ки чемпионати Англияро ғолиб шавад? Ва оё ӯ ҳақиқат 100 миллион фунт арзиш дорад? Биёед таҳлил мекунем. Лаутаро кайҳо нишон додааст ки ҳамлагари пурқувват аст. Ӯ бо Интер чемпион шуда буд, ҷоми Италияро бурдааст ва ҳатто бо тими миллии Аргентина чемпионати ҷаҳон ва 2 бор ҷоми Амрикоро ғолиб шудааст. Вале саволи асосӣ ин аст, оё ӯ сазовори ин қадар маблағ аст ва оё ӯ воқеан барои Арсенал зарурӣ мебошад? Аз рӯи услуби бозӣ Лаутаро метавонад ба Даста кӯмак кунад. Ӯ на танҳо гол мезанад, балки метавонад ба ҳамлагарон ва нимҳимоятгарон кӯмак кунад, ба ақиб баргардад, дар фишор яъне прессинг иштирок кунад ва байни хатҳо ҳаракат намояд. Дар тарзи бозии Арсенал ӯ метавонад нақши муҳим бозад. Агар ӯ ба ҷои Жезус бозӣ мекард, ҳамлаи Арсенал қавитар мешуд? Бале, бешубҳа. Лаутаро тезтар, фаъолтар ва серҳаракаттар аст. Аммо саволи дигар, оё ӯ воқеан 100 миллион фунт арзиш дорад? Масалан, вақте ки Арсенал Деклан Райсро бо ҳамин маблағ харид, касе шубҳа надошт. Ӯ фавран як бозингари асосӣ шуд. Лаутаро бошад бозингари дигари сабқ аст. Бале, ӯ дар серия А ҳар сол 20 ҷамъи гол зиёдтар мезанад, вале дар Премер-лига ҳамонтар бозӣ карда метавониста бошад. Ин лига тамоман дигар аст, сахттар, тезтар ва дифоъгаронаш қавитаранд. Як нуқтаи дигари муҳим, Лаутаро ҳоло дар Интер капитан аст, ки маънои онро дорад ки ӯ роҳбари хуб аст. Арсеналро маҳз чунин бозингар лозим аст ки дастаи ҷавонро роҳбарӣ кунад. Вале дар Англия ва бо услуби нави бозӣ ӯ ҳамонтар роҳбарӣ карда метавонад. Инчунин Арсенал на танҳо Лаутароро мехоҳад, номҳои дигар низ ҳастанд. Александр Исак, Бенҷамин Шешко, Оли Воткинс. Ҳамаи онҳо афзалиятҳои худро доранд. Масалан, Исак аллакай дар Англия бозӣ мекунад. Ӯ тезтар аст ва барои ҳуҷумҳои зуд яъне контратакаҳо хеле хуб менамояд. Шешко ҷавон аст, қадди баланд ва потенсиали калон дорад. Воткинс аллакай таҷрибаи зиёди бозӣ дар Премер-лига дорад ва барои мутобиқшавӣ вақт намехоҳад. Ҳамин тавр масъала бо Лаутаро чандтарафа аст. Ӯ ҳамлагари сатҳи баланд аст, аммо на беҳтарин интихоби имконпазир. Агар Артета ӯро гирад, бояд фаҳмад ки Даста бояд услуби бозии худро то андозае тағйир диҳад. Ӯ мисли Холланд нест ки танҳо гол занад. Ӯ бозингарест ки ба атрофаш фазо ва дастгирӣ мехоҳад. Аммо агар Арсенал воқеан мехоҳад барои чемпионӣ мубориза барад, онҳо ба ҳамлагари пурқувват ниёз дорад. Агар имкони харидани Лаутаро бошад, шояд ин як қадами дуруст бошад. Муҳим он аст ки ин на танҳо як трансфери овозадор бошад, балки қароре бошад ки Дастаро воқеан қавитар мекунад. Реал Мадрид барои пурқувват кардани ҳимоя боз як ҳадафи нав дорад. Вилям Салиба. Тибқи иттилои РМ Спорт, ҳимоятгари 20-солаи тими миллии Фаронса ҳадафи асосии клуби испанӣ мебошад. Салиба ҳимоятгари пурқувват аст, хуб мубориза мебарад, тӯбро хуб назорат мекунад ва ба сабқи бозии Реал комилан мувофиқ аст. Вале мушкилӣ дар он аст ки Арсенал тамоман намехоҳад ӯро фурӯшад. Онҳо ҳатто бовар доранд ки Салиба беҳтарин ҳимоятгари ҷаҳон аст ва барои нигоҳ доштани ӯ омодаанд ки барои ӯ нархи хеле баланд талаб кунанд. Агар ин гузариш сурат гирад, Салиба гаронтарин ҳимоятгар дар таърих мешавад.
рости масъала ҷолиб аст. Салиба ба Реал хеле хуб мувофиқ хоҳад буд, вале оё Арсенал ӯро мефурӯшад? Агар росташро гӯям, на он қадар эҳтимол дорад. Арсенал ҳоло мехоҳад чемпиони Англия шавад ва бе Салиба ба онҳо душвор мешавад. Ягона роҳ он аст ки худи Салиба хоҳиши рафтан кунад. Агар ӯ тасмим гирад ки дар дигар ҷо бозӣ карданро санҷад, пас гузариш имконпазир мешавад. Аммо як чиз маълум аст, дар бозии охир Салиба гӯё бо фикраш дар Реал аст. Ӯ камтар мубориза мебарад, иштибоҳҳо мекунад ва чунин менамояд ки аллакай дар бораи ояндаи худ фикр мекунад. Агар Арсенал оқилона амал кунад, онҳо метавонанд аз ин фоида баранд. Масалан, 150 миллион евро аз Реал талаб кунанд. Бо ин пул Александр Исак ё Лаутаро Мартинесро харанд. Барои ҷои Салиба як ҳимоятгари бо эътимод биёранд. Ҳамин тавр ҳама фоида мебинанд. Реал ҳимоятгари пурқувват мегирад. Арсенал ҳуҷуми худро пурқувват мекунад ва худи Салиба қадами нав дар карьераш мегузорад. ҳама чиз аз худи Салиба вобаста аст. Агар ӯ рафтан хоҳад, гузариш мумкин аст. Агар не, Реал бояд бозингари дигар ёбад. Таърих такрор мешавад. Реал Мадрид ва кашмакашҳои шартномавӣ як драмаи абадӣ. Ин дафъа дар маркази диққат Винисиус жуниор аст ки мехоҳад маошаш зиёд карда шавад, зеро худро яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон меҳисобад. Тибқи иттилои Реалово, ҷонибҳо аллакай вохӯрданд, вале ба натиҷаи мушаххас нарасидаанд. Агентҳои Вини пешниҳодҳои Реалро қабул накардаанд. Клуб медонад ки гуфтушунӣ осон намешавад, вале онҳо низ мавқеи худро доранд. Буҷаи клуб таҳти назорат аст ва шкалаи маошҳо тағйир намеёбад. Ғайр аз ин, шартномаи Вини то соли 2027 эътибор дорад, пас ҳеҷ зарурати шитоб кардан нест. Аммо ҷолиб он аст ки The Athletic хабар медиҳад, Винисиус аллакай 15 миллион евро дар як сол пас аз андоз мегирад, яъне тақрибан ба сатҳи маоши Мбаппе баробар аст. Фарқият танҳо дар он аст ки Килиан ҳангоми имзо кардани шартнома бонуси калон гирифт ва акнун Вини ба ин нигоҳ карда мегӯяд, ман аз ӯ чӣ каме дорам? Акнун мушкилот оғоз мешавад. Агар Вини шартномаи нав ва маоши баландтар гирад, пас Ҷуд Беллингем низ метавонад талаб кунад ки меҳнаташ қадр карда шавад. Баъд навбати худи Мбаппе мерасад ки ҳоло ҳам аз ҳама зиёд маош мегирад, вале метавонад бигӯяд, агар Вини зиёдтар мегирад, пас ман низ бояд зиёдтар гирам ва ҳамин тавр клуб дар ин давра банд мемонад. ҳамин тавр ҳамаи чиз аз нав сар шуд. Ҳама фикр мекарданд ки пас аз омадани Мбаппе Реал бе мушкилӣ мемонад, вале ин тавр нашуд. Винисиус аллакай 15 миллион евро дар як сол мегирад, вале ин барояш кофӣ нест. Аммо агар фикр кунад ки метавонад дар клуб маошашро зиёд кунад, бигзор ба он нигоҳ кунад ки акнун дар утоқи либосивазкунӣ дар паҳлӯяш кӣ нишастааст. Реал як қатори сарои асосӣ дорад, ба монанди Мбаппе, Беллингем ва Родриго. Агар гуфтушунидҳо дар бораи маош шурӯъ шаванд, Флорентино Перес касеро интихоб мекунад ки ба ӯ 100% боварӣ дорад. Вале мушкилот танҳо дар пул нест. Масъала дар он аст ки Винисиус жуниор ҳанӯз омода нест ки дарозмуддат як легендаи Реал шавад. Ӯ роҳи душворро тай кард то ба сатҳи ҷаҳонӣ бирасад, вале баъд чӣ? Агар ӯ танҳо дар бозиҳои муқобили Бавария ва Манчестер Сити ангеза дошта бошад, вале бар зидди Валенсия беҳудагарӣ мекунад ва тимро ноумед созад, пас ҳеҷ гоҳ ҳамчун легендаи клуб шинохта намешавад. Ва чизи хандаовар дар ин ҳикоя чист? Ҳама фикр мекарданд ки агар дар Реал касе мушкилӣ эҷод кунад, пас ин Мбаппе хоҳад буд. Аммо маълум шуд ки ҳатто бе ӯ низ нафароне ҳастанд ки ин корро анҷом медиҳанд. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.